дуруд дӯстон ва дӯстдорони олими шинохтаи тоҷик рӯҳонӣ бо номи ҳоҷӣ мирзо. чӣ хеле ки ба мову шумо маълум аст, ҳоҷӣ мирзо яке аз олими шинохтаи тоҷик дар тоҷикистон мебошад ва ман мехоҳам видеои имрӯзаро аз ин олими шинохтаи тоҷик шурӯъ кунам. тамоми ҳаёту фаъолияти эшонро бароятон қисса хоҳам кард. ва пеш аз видеоро сар кардан мехоҳам миннатдории худамро ба кулли тамошобинони канали Like TGK расонам ки моро ҳамроҳӣ кардед ва мо ба 30 000 обуначӣ расидем. ман бо шумо ҳастам автори канал Ноҳид Муродов. то охири видео моро ҳамроҳӣ кунед то аз куҷо пайдо шудан ва ба куҷо расидани ҳоҷӣ мирзоро бифаҳмед. инак ба шумо тамошои бофароғат. салому алайкум. Like TGK тақдим мекунад. бо мо бошед ва обуна шавед. лайкро фаромӯш накунед. ҳоҷӣ мирзо яъне номи пурра Ибронов Мирзомурод Давлатович, соли таваллудаш 22 сентябри соли 1967, сокини шаҳри Кулоби, Тоҷикистон мебошад. рӯҳонӣ воизи шинохтаи тоҷик, ширкаткунандаи рафъи хисороти садамаи нерӯҳои барқи атомӣ Чернобил дар соли 1986-1987 мебошад ва имомхатиби масҷиди ҷомеи маҳаллаи ҳилоли аҳмари шаҳри Кулоб дар соли 2000 то соли 2010 буд. зиндагиномаи ҳоҷӣ мирзо. Ибронов Мирзомурод Давлатович 22 сентябри соли 1967 дар маҳаллаи Кӯҳдоман, кӯчаи бо номи Ҳилоли Аҳмар, шаҳри Куло, вилояти Хатлон дар оилаи хизматчӣ ба дунё омадааст. падари ҳоҷӣ мирзо ҳоҷӣ Давлат ном дошта. аз байни дигар фарзандонаш 6 духтару 3 писар танҳо ҳоҷӣ мирзо роҳи илмро ихтиёр менамояд ва дар ҷодаи воизи яке аз шинохтаҳои барҷастаи ҷумҳурӣ мегардад. силсила шаҷараномаи насабии ӯ аз ҷониби падар ба Думло Ҳикматуллои риштарози Кушёнӣ, сарихосори вилояти Хатлон ва аз ҷониби модар ба ишонҳои Бешмуллои Ховалинг мерасад. оиладор, соҳиби 4 фарзанд мебошад. таҳсилоти ҳоҷӣ мирзо. ҳоҷӣ мирзо соли 1974 дар синни 7-солагиаш ба мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 9 шаҳри Кулоб қадам гузошта, соли 1984 таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи умумиро дар ҳамон мактаб ба анҷом мерасонад. ӯ пас аз хатми мактаби миёна аз соли 1984 то соли 1985 ба муддати 1 сол дар омӯзишгоҳи муҳосиби шаҳри Кулоб таҳсил мекунад. хизмати ҳарбии ҳоҷӣ мирзо. ҳоҷӣ мирзо аз соли 1985 то соли 1986 ба муҳлати 1 сол дар шаҳри Киеви, Украина, дар сафи қувваҳои мусаллаҳи собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ хизмат карда. 26 апрели соли 1986 вақте дар нерӯгоҳи барқи атомӣ Чернобил садама рух медиҳад, ӯ низ дар қатори зиёда аз 600 000 нафар барои рафъи хисорот ва зарарҳои таркиш ба он ҷо интиқол дода мешавад. дар он минтақа 1 соли дигар, яъне то соли 1987 ба замони анҷоми муҳлати хизмати ҳарбияш адои хизмат мекунад. фаъолияти кории ҳоҷӣ мирзо. ҳоҷӣ мирзо аз соли 1987 ба зодгоҳаш баргашта, худи ҳамон сол дар корхонаи хӯроквории умумии шаҳри Кулоб. дуруд дӯстон ва дӯстдорони олими шинохтаи тоҷик рӯҳонӣ бо номи ҳоҷӣ мирзо. чӣ хеле ки ба мову шумо маълум аст, ҳоҷӣ мирзо яке аз олими шинохтаи тоҷик дар тоҷикистон мебошад ва ман мехоҳам видеои имрӯзаро аз ин олими шинохтаи тоҷик шурӯъ кунам. тамоми ҳаёту фаъолияти эшонро бароятон қисса хоҳам кард. ва пеш аз видеоро сар кардан мехоҳам миннатдории худамро ба кулли тамошобинони канали Like TGK расонам ки моро ҳамроҳӣ кардед ва мо ба 30 000 обуначӣ расидем. ман бо шумо ҳастам автори канал Ноҳид Муродов. то охири видео моро ҳамроҳӣ кунед то аз куҷо пайдо шудан ва ба куҷо расидани ҳоҷӣ мирзоро бифаҳмед. инак ба шумо тамошои бофароғат. салому алайкум. Like TGK тақдим мекунад. бо мо бошед ва обуна шавед. лайкро фаромӯш накунед. ҳоҷӣ мирзо яъне номи пурра Ибронов Мирзомурод Давлатович, соли таваллудаш 22 сентябри соли 1967, сокини шаҳри Кулоби, Тоҷикистон мебошад. рӯҳонӣ воизи шинохтаи тоҷик, ширкаткунандаи рафъи хисороти садамаи нерӯҳои барқи атомӣ Чернобил дар соли 1986-1987 мебошад ва имомхатиби масҷиди ҷомеи маҳаллаи ҳилоли аҳмари шаҳри Кулоб дар соли 2000 то соли 2010 буд. зиндагиномаи ҳоҷӣ мирзо. Ибронов Мирзомурод Давлатович 22 сентябри соли 1967 дар маҳаллаи Кӯҳдоман, кӯчаи бо номи Ҳилоли Аҳмар, шаҳри